Кадом амими? И чанд сомон килош? Инаш чӣ? Ин равғанока, ин қурто, қуртои оҳул. Ина чанд сум? Шумо нархҳои конкрет нишон кунед, да, ва. Ин қурут чанд сум? 50 сум. Ин қуруттон чанд сум? Инаш чӣ ба ино 55, ин 50? Ино чанд сум? 50 сомона? Инаш чӣ ба 55? Ин пешбудагиҳош чӣ? Ин қурти дарозак чӣ хеле? Бурқурута? Ин қурутон вай чӣ кади? Қаламфур кадими? Ин райҳон кадия? Чанд сум? Кило 45 сомон, шивиту қаламфурам 45 сомон. 45 сомон. Адло, 5 сом гузаште? Перчатки мегӯм, на ино перчатки. Перчатки ино. Панҷа каси дигар кадаги, ино аз хуртои равғани. Чанд сум? Ва килош 55 сум, 50 сум мешавад ҳамахали. Ин вай чанд сум ино? Ин ҳамело 5 сум, дарозтарош 5 сум, 6 сум. 5 сум, 6 сума? Як вай, як дона. Мани бозор номи дуконтон чӣ? Оби тоғмат. Ин дукони оби тоғмат, нарху навош дар санаи 25-ум. Ин чолоботон чанд сум? Чолобо майда 3 сомон, 1 литр 5 сомон, 1 литр 7 сомон. 25 июн. 1 литр 7 сомон. Чолобои чӣ? Чолобо ҷудо маст, крем маст. Фанта чанд сум? Фанта 10 сум. Арсикола? Арсикола 10 сум. 10 сомон. Мана табиӣ бадафарот буди, хунук шудост. Ин ғулинга гап менакани. Асал чанд сум? Асал ҳам хеле ко, асал 50 сум, 60 сум. Асали куҷо? Асали Марчу. Марчу, а? Ғулингатон чанд сум? 25 сум? Ин чанд сум? 25 сум. Ҳамаш 25 ми. Ин чӣ? Қандак, ай? Ин чанд сум? 30 сум. Инаш чанд сум? 25 сум. 25 сум, 30 сум. Ин чанд сум ина? 15 сум, 10 сум. 15 сум. Яъне мо бозорчи оби тоғ омад.